Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Инак нишасти матбуоти сармураббиёни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва ҳамчунин Урдун ба анҷом расид. Имрӯз ҳам мисли пешина Петр Шегирд хеле мамнун буд, хурсанд буд, хуб хушчахчах буд, тавре ки бигӯянд инҷо рӯзноманигорон ба суолҳо ҷавоб дод ва гуфт ки ин дастаи Урдун яке аз дастаҳои пурқуввати ин мусобиқот аст, зеро агар бозии даври аввали бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонро дар душанбе мо дида будем, ин он даста нест ва имрӯз мо мебинем ки бозии ин даста тамоман дигар шудааст. Аммо мақсади мо якта аст: ғалаба, ғалаба ва ғалаба. То он даме ки мо ғалаба мекунем, боз ғалаба хоҳем кард. Аммо бо кадом натиҷа ин бозӣ ҷамъбаст мешавад? Гуфт 50-50 аст. Яъне метавонад дастаи мунтахаби Урдун ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар муқобили ҳам бозии хуб нишон диҳанд ва ба пирӯзӣ ноил шаванд. Дар ин баробар Табризи Давлатмир ё Худро Исломов ба суолҳо ҷавоб гардонида дар ин бора назари худро дар бораи бозӣ байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва умуман ҳарифамон дастаи Урдун чунин гуфт: аз бозие ки дар хона кардем аз онҳо хеле фарқ мекунад. Мо бозиҳошон онҷо тамошо кардем, бозии Иорданияро. Сад чизи атакашон, линияи атакашон хеле хуб аст. се бозигар мақсад дорам ки беҳад тез ҳастанд ва мо низ ҳимоятгарони хеле бақувват дорем. фикр мекунам ки аз удаи бозигарашон мебарам. ва аз ин хотир ба ӯ суоле ҳам гузошта шуд ки имрӯз вазъи саломатии Рустам Ятимов чӣ гуна аст ва бачаҳо саломатиашон чӣ хел асту оё камбудие нест? Гуфт на, ҳама омода ҳаст. Рустам Ятимов дар бозӣ иштирок мекунад ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳамон қудрату тавоноие ки дорад ба бозӣ ворид хоҳад шуд. Аз тарафи дигар Петр Шегирд боз як чизи дигарро ҳам гуфт агар футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистонро мо бо мухлисон тасаввур карда тонем, пас имрӯз бубинед ки на танҳо тоҷикистониён имрӯз ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон мухлисӣ мекунанд, балки аз дигар кишварҳо ҳам маҳбубияти дастаи моро эҳсос карданд ва ин дастаро дӯст доштанд ва имрӯз дар ҳама ҷо дар бораи дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳарф мезананд. Мо ҳам умед дорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозӣ ғалаба мекунад. Сармураббии дастаи мунтахаби Урдун Амута бошад гуфт ҳоло дар бозиҳое ки мо бо ин даста доштем дигаргуна буд ва имрӯз дастаи мо аллакай худи раиси Федератсияи футболи Урдун ҳам дар ин ҷо ҳузур дорад ва роҳбарӣ мекунад ва футболбозон ба як мақсади асосӣ ғалаба кардан ба майдон меояд. Аммо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бисёр тезсуръат аст ва дар муқобили ӯ бояд ҳатман бозии хубе дошта бошем. Дӯстони гиромӣ, пагоҳ соати 16:30 ба вақти душанбе дар варзишгоҳи Аҳмад бин Али бозӣ байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Урдун баргузор мегардад ва мо боз як ғалабаи таърихии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро интизорем. Аз ин рӯ биёед якҷоя футболбозони кишварро дастгирӣ мекунем. Ман будам Аловиддин Буриев аз Қатар, аз шаҳри Давҳа, аз маркази эъломия.